Дорони азиз, 11 ноябри соли 2024 қарор дорем дар ҳавлии ман, шаҳри Душанбе, маҳаллаи Испечак. Анами бодомҳоеро ки мебинед, ин бодом номаш Кристалл будааст. Хрустал, ҳа? Бодоми Хрустал ба хонаи ман инро овард Хайриддин бародарамон аз Восе. Ёдатон бошад, Хайриддинам ман Восе рафта ниҳолаашро аз боғаш, ҳамин бодомҳоро дар боғ оли хом буд, навор карда будем. Бамбук маъқул шуд ми? Метием. Ҳа, мана рӯи баҳор канда метием та. Ана иҷа биё, дар бораи бодомот гап занем. Хайриддин барои ман бодом дастовез овардааст. Як ҷаҳон ташаккур. Ҳамин Хайриддинҷон, инҷа шинед. Бодома номаша чӣ гуфтед? Хрустал. Хрустал. Кадом ноҳия? Ноҳияи Восе, ҷамоат деҳаи Тугарак, деҳаи Тугарак. Чанд гектар доред? Ҳозираша ҳосил медодагӣ 6 гектар. 6 гектар. Бале. Ҳамин сол чанд кило гирифтед? Ҳамин сол ай ҳамин 6 гектаре ки ҳастай, ай 2 гектараш фақат ҳосил гирифтем. Барои 4 гектари дигаш пасо пешай, вале ҳосил омадагӣ нестай. Соли оянда меояд ҳосил. Аз 2 гектар чанд гирифтед? Ай ҳамин 2 гектар қариб ки 2 тонна гирифтем. 2 тонна? Қариб 2 тонна, да. Қариб 2 тонна. То аму баъзеҳош сахт ҳастанд, ҳамаш дар умум, дар умум. Инро чанд пули фурӯхт додед шумо? Ҳозира шуда ҳамин арзони арзон, кадом ки бисёр гирифтага, 90 сум, 90 100 сум, 90. Як лухт. 90 100 110, 90 100 110. Ана ҳамдӯрони азиз, ана ин бодом ки дар бозор дар ҳақиқат пул аст. Дидед? Номаш? Хрустал. Хрустал. Худо хоҳад, аз ин бодом ман дар оянда ниҳолҳо мекунам ва худи Хайриддин ҳозир ниҳол дорад барои фурӯш кам беша. Бале, бале. Рақамтон амонам занг занад ёфта метиҳед? Майли, майли. Баъзеҳо вақте ки рафта будем чи боғи мо, чандин нафарҳо ҳам хоҳиш карданд, мо номнавис кардагием, ниҳоло дастрас мекунем. Худо хоҳад, манам имсол такпайвандаш чи аст? Бодоми талх аст? Чи? Бодоми талхак. Бодоми талхак. Бале, бале. Ана ҳамдорони азиз, бодом кунед, аз ин кунед. Ой, бояд мепурсам. Гули ина хунук мезанад ми сол бас ҳар сол ҳар хел ми ё ҳар сол мебандад? Ҳар сол мебандад. Як намудаш хумонда, минтақаи хумонда оқпараш меган, ҳамун барвақттар гул мекунад. Бисёртар ҳамура мезанад, 50-60 фоизша. Ина чи? И камтар дертар гул мекунад. Ҳаму ҳисоби ҳаму қадар хунукӣ чиза мекунад. Агар хунукиё то моҳҳои март, 15-20 март агар давом накунад, дигар намезанад. Чанд сол ки таҷриба кардем, фақат ҳамун оқпара мезанад. Ира чиз кардагӣ нест. Хулоса гап, моли хубай. Бале, бале, ҳам чизи хубай. Баъд махсусан минтақаҳо дар қариб ки тамоми Тоҷикистон ма пурсида мешавад. Ҳамин ҳар куҷоеда ки бодоми талхак шавад, ҳатто ма дар Сароб дидам. Сароб, Сароб, осоишгоҳи Сароб, ҳамунҷо бодоми талхак мешавад. Ҳар куҷое ки бодоми талхак шавад, иам ҳатман мешавад. Хрусталам мешавад. Бале, бале. Хрустал. Ҳамдиёрони азиз, мана як бор дигар бо аназиги нишон диҳам. Хрустал ин дар ҳақиқат мазааш ҳам хрустал, балин, э ба маза. 90 сом фурӯхт шудааст. Ин дар бозор чанд пул фурӯхта истода шумо дидед? Дар бозор ма чиза дидам, бозори Меҳргонда дидам. Қимат то 170-180 сомона мефурӯшанд. Ҳамина? Аз 110 сар мешавад 120, ба хотир ки 110-120 тоза кардагӣ нест, ҷазира бисёр сифаташ хуб нест. Миёна 150, 140, 150, 160. Дар бозор. Дар бозор Меҳргон дидам. Хайриддинҷон, раҳмат барои дастовеза овардагитам, раҳмат. Ин мо акун роҳат карда мехӯрем, дар ҳаққи шумо дуо мекунем. Ҳамдиёрони азиз, ман рақами телефони Хайриддинро мемонам, муроҷиат кунед, аз ҳамин ниҳоли хрустал дастрас кунед. Ҳар касое ки ҳам боғда, як бор дига муроҷиат мекунам, касое ки боғда ҳавас доранд, ҳадафи мо ҳамо аст ки ака Искандар, ки ҳамин шахсое ки боғда ҳавас доранд, шароит доранд, ин шароитам талаб мекунанд, бисёртар ҳамин чизо бикунанд, махсус ҳамин бодом ҳатман бикунанд. Мо ина таҷриба кардем ки бисёр бодоми хуб аст ва бодом чӣ хеле ки мақсад нагуфтам, вақте ки мегирӣ, ҳосила ҷамъ мекунӣ, Талаф намеёбам ба мисли дигар чизо. Чизи хуб аст, ҳатман амира кардан дар кор. Хайриддинҷон, ман рақами телефони шумо мемонам боле наворда барои хошмандони ниҳол, майлаш шумо гиранд. Аз хубтараш, ака Искандар, номрои худтон намонем, ба хотире ки баъзе вақт телефонои мо намегирад. Ягон вақт, мисол, ай Тоҷикистон берун бошем, телефоно намегиранд. Хубтараш номрои худтон намонем, хубтар аст, ки мисол ҳастум, нестам, мисол, шумо дастрас мекунам. Кадоме ки дар кораи хоҳишмандое бо, масалан, дигар ниҳолоам мегирам, Бале. Равон мекунам. Чанд қай дар кораи худмон набошум, гап мезанам. Адреси ман мегирам. Бале, агар адреси худтон намонем, хубтар мешавад. Хуб, Хайриддинҷон, раҳмат, ҷӯраҷон. Ҳамдиёрони азиз, мана рақамҳои телефонро ман мемонам, метавонед аз ман дастрас кунед ҳамин ниҳолҳоро. Дар паноҳи Худо бошед.